салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор TJ, хуш омадед ба Мошинбозор TJ, канали Мошинбозор TJ. Инак мо омадем ба ҷои фурӯши портерҳо ва ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои онҳо барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обурда шудан лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Портер 1 соли барориш 99. дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида ҳисобе. мани ҷои боркашониш мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ман расходошам нависаги дӯстон 10 та 100 та гуфта нависаги расходоше. ин дохили салон коробкаш механика ва инҷо магнитофон дорад. пробегаш 172,000 километр. ин ҳолати салони мошин. ин болош амшикшудагӣ ҳолатош хуб. ин чанд пул гуфтасидако? 65,000 савдо. нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 820 04 94. портер 1 соли барориш 2001. дӯстони азиз, мошин гаштагӣ шаҳри хуҷамба гаштагӣ. манин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида ҳисобед. манин намуд аз кафои мошин. манин ҳолати ҷои боркашониш. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. расходи инам 10 та ва 100 та. ин дутта ойнаош электропакет, коробкаш механика, пробегаш 224,000 километр. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожини мебошад, кожини сиёҳ. ёдовар мешим, CD плеерам дорад. дӯстони азиз, ако чанд пул гуфтасид? нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 642 41 36. портер 1 соли барориш 2000. дӯстони азиз, манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз кафои мошин. ва инҷа ҷои боркашониш. дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. ман расходашам нависаги 10 та 100 та. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 192,000 километр. дӯстон, ман сиденияш кожи мебошад. нархиша чанд пул гуфтасид? 62. нархи мошин 62,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 990 00 19. 92 990 00 19. портер 1 соли барориш 2000. манин намуди бернаи мошин. дӯстони азиз, ёдовар мешавем, ин навор бо хоҳиши он бародароне ки мегуфтанд зиёдтар портер 1-ро ба навор гиред гуфте, мо имрӯз омадем то ҳадди имкон ҳамаи намуди портер 1-ҳоро ба навор гирем. манин ҷои боркашониш. дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ва инҷо расходашон ки 10 та 100 та. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 340,000 километр пробег. ёдовар мешим, сиденияш кожа мебошад, кожини сиёҳ. нархаш чанд пул ако? 47. 57. нархи мошин 57,000 сомон бо савдо мешавад.
телефон барои маълумот 92 855 72 04. Портер 1 соли барориш 2003. Мошин гаштагӣ шаҳри хуҷанд ба гаштагӣ бисосия. Мани наводи бернаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед? Хай ҳаво хунук дӯстони азиз, ани ойнаҳо яхгирагӣ. Мани ҷои боркашониш, мана. ҷои боркашониш. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. инҷа расходиши несиги 10 та ва 100 та. Ман ойначаҳош электроник, мана регировкаш мешан электроника. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика ва инҷа магнитофон дорад, пробегаш 440 000 километр. электроника. Мани ёдовар мешин сиденияш кожи мебошад, бисёр дар ҳолати хуб, мани обшивкаҳои боло. нархаш чанд ко? 65000 сомон. нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. Телефонтон чанд? 92 телефон барои маълумот 92 913 69 21. 913 69 21. Портер 2 соли барориш 2010. мани наводи бернаи мошин дӯстони азиз. мани расходашам несиги 10 та ва 100 та гуфте. мани ҷои боркашониш. намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. моторои инҳо CRD мебошад. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, сиденияҳои пеша багрев, магнитофон дорад, пробегаш 246 000 километр. мани ҳолати салони мошин кожини мебошад, мани мобайнаш найхе минибар дӯстони азиз. бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 840 00 00 92 702 00 00. боз як портер 2 соли барориш 2010. ана моториша несиги CRD гуфте дӯстони азиз. мани намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ин ҷои боркашонӣ. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. инҷа расходиши несиги 10 та ва 100 та. мана дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика ва инҷа сидуклер дорад. ин сидениш абагрев дорад. пробегаш 362 000 километр. сиденияш кожини мебошад. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 702 00 00. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касбии студияи Баҳодур дар хизмати шумо. студияи Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.